шоми панҷшанбе дар шаҳри Ниси Фаронса ҳангоми таҷлили ҷашни миллии кишвар рӯзи фатҳи Бастилия як ронанда мошини боркаши худро бо суръат барои издиҳоми мардум ронд ва даҳҳо нафарро кушт. ҳодиса дар як тафреҳгоҳи маъруф дар соҳили Нис рух дод. ба гуфтаи шоҳидон ронанда сай мекард мардуми бештарро зери чархҳои мошинаш пахш кунад. дар ҳамла ҳадди ақал 84 нафар ҷон доданд ва даҳҳо нафари дигар аз ҷумла кӯдакони зиёд ҷароҳат бардоштанд. камаш 20 нафари дигар бо ҷароҳатҳои вазнин дар шифохона бистарӣ ҳастанд. маъмурони наҷот баъди ним соат омаданд. мошини боркаш бо суръати баланд ҳамаро мезад. ҳамаро. ҳеҷ гуна тадбири амниятӣ набуд. оташнишонҳо баъди 25 то 30 дақиқа омаданд. мо худамон кор мекардем. ҳодиса дар он ҷо дар тафреҳгоҳ рух дод. баъдан садои тир омаду ҳоказо. ба гуфтаи мақомот ронандаи мошин ба сӯи мардум ва маъмурони полис тир андохт ва полисҳоро кушт. дар дохили мошини боркаши 25 тоннагӣ як норинҷак ва дигар анвои аслиҳаро пайдо карданд. муфаттишон мегӯянд ронандаи мошин як ҷавони 31-солаи тунисӣ табор аз Фаронса будааст. бернар Казнев вазири умури хориҷии Фаронса рӯзи ҷумъа гуфт кишвар дар ҳоли ҷанг бо террористоне аст ки кӯшиш доранд ба гӯшаҳои гуногун зарба зананд. Франсуа Оланд раиси ҷумҳурии Фаронса ҳодисаро амали террористӣ номид. то кунун ҳеҷ гурӯҳе масъулияти ҳамларо ба дӯш нагирифтааст. вазъи ҳолати фавқулодаро дар Фаронса ки баъди ҳамлаҳои моҳи ноябри соли 2015 эълон шуда буд барои 3 моҳи дигар тамдид карданд.